24000 рубл мешавад тока пули патент. Ин чиз нереальное. Акнун тамошобинони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо бо диққат гӯш кунед. Мо аз пеши худмон ҳечи гуфта наметонем мавзӯ. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Бародарони азизу меҳрубоне ки мара тамошо кардесен, як сухан мекунам, да ҳамин сухани кардагим дастгирӣ кардантона нишон битиен. Чхеле ки медонед дар канали ма конкурси 99 рубла рафтеса, яъне ки ба суми тоҷикӣ 10 сум ё 11 сум мешавад. Шумо дар ҳамин конкурси ма барои тезтар ба анҷом расиданаш саҳми худтона бигзорен, бидроен, билет бихарен. Нархи як дона билет 99 рубл. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳаст. Карта ба номи Мунис меброяд, сумта парто ва чекта да ҳамин WhatsApp рӯи ки тамом. Конкурси ма ҳамагӣ 27 дона приз дорад. 3 та мошин, телефон, конвертои пулӣ. Бидро ҳаракат ки билет бихар, охири билетҳо омадагиай. Дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирони корӣ як пешниҳоде карданд ки нарху навои патент 4 маротиба боло бурда шавад. Яъне чихеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия ҳамасола баъди соли нав нархи патент қимат мешид. Лекин мутаассифона айни ҳол дар Русия пешниҳод карданд ки дар тамоми шаҳрҳош нархи патент якбора 4 маротиба боло бурда шавад. Ба чӣ сабаб ва ба чӣ асос ҳичи гуфта шидагӣ нест. Мисол мегирем, агар дар Федератсияи Русия шаҳри Москва агар патент 6100 рублай, ба фикрам агар хато накунам, агар ҳамин қадар боша айни ҳол ҳамира 4 маротиба ки зиёд кунам 24000 рубл мешавад тока пули патент. Ин чиз нереальное. Ва гуфтанӣ ҳастем ки айни ҳол ҳамин чиз пешниҳод шидагиай танҳо тамом. Вақте ки ягон чи пешниҳод мешавад аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия ба ҳукуматаш, ӯ баррасӣ мешавад аввалан. Агар ки баррасӣ шид, баъдан лоиҳа мешавад. Баъд лоиҳаш бо барои президент пешниҳод мешавад, президент ки ба имзо расонид, баъд қонун мешавад. Ба ҳамин хотир ҳозираша шумо фикрҳои худтона сразу баён накунед ва сразу паникада нағалтен ки қимат мешавад. Мумкин и қабулам нашавад, мумкин таздиқам нашавад, мумкин ба имзорам нарасад. Акнун тамошобинони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо бо диққат гӯш кунед. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳем. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар бихоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, омада айдари хонатон мегира, бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебарад. Як кас нависондаи ака илтимос ҳамин видеоҳота ба ҳамин коверҳои нависшагӣ мувофиқ кун, илтимос. Доим медром мегӯм як хабари нав бишнавам, дар ковера дигар чиз навиштаи видеода дигар чиз. Нафаҳмидам хита, ту қимор реклама мекунӣ, билет мефурӯшӣ ё мардум фиреб мекунӣ, як камтар инсоф дар кор охӣ. Охир ту вақте ки бесаводи худат мафкура надорӣ, куҷо медорӣ барномаҳои мара тамошо мекунӣ? Номи видео мегӯй, номи ковер мегӯй. Туда проблемае ма чӣ мемонам номи видеома? Ма чизе ки гап мезанам, инами ҳозир ҳамин гапҳое ки гуфтаистам мефорам, ҳамира номи видео мемонам. Ба хотире ки ма дар ҳамин видео ҳамин суханҳоро гап задистам. Берин ай видео ма ном намемонам. Дар видеои динангӣ ман нависондам ки дар Россия ҳамаш осон шид. Ин қонуни нав барои тоҷикҳо дахл дорад. ҳамин хел навистагӣ медрои видео дар бораи як қонуни наве ки имина ба тоҷикҳо дахл дорад. Оиди ҷои кор, куҷои ҳамин дурӯғай, куҷои ҳамин фиребай. Як камтарак ақлтона кор фармонед шуморам баъзе нафарат. Ба гати нависонда: ассалому алайкум, акай Золотая, корона қариб 1 сол мешавад, 50000 гирифта будам. Ай Тоҷикистон нав омадам, патент кардам, бояд срочно боз хона равам, лозим. Метавонам кредитам 120000 шидагӣ биём, баъд сипорам. Мешавад дар аэропорти Тоҷикистон рафтам, проблема намешавад. Дар аэропорт проблемат мешавад 120000 рублай, барои ки пули калонаи. Ту метавонӣ амира ягон 20000 30000 ша биспорӣ пеш ай рафтанат. Вақте ки дар аэропорт ҳам агар проблемат кардани шидан, ту чеки сипоридагиро нишон медиҳӣ ки ту дар фикри пардохт кардани ана ҳамин маблағ ҳастӣ ва саркашӣ надорӣ. Як каси дигар нависондаи дар бораи қимат шидани патент видео кунад кард. Дар бораи қимат шиданаш видео кардем. Бо чӣ ахбороте наве кишид, иншааллоҳ мефаҳмонем. Интизор бошед шумо. Боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акай Сорбон. Ростан мегӯянд ки алакай аблава дар Тоҷикистон сар шида. Не, рост нестай. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр сар мешавад. Як каси дигар нависонда ки Федя:
Ака прописка временни боша, повестка миёяд. Вақте ки временни прописка дар Федератсияи Русия дорем, повестка ба номи шумо намеояд. Шаҳрвандоне ки дар Федератсияи Русия зиндагӣ мекунанд, гражданини Россия мебошанд, временни не, пас таяни прописка доранд, ана ҳамвода повестка омаданаш ҳатмӣ ва имконпазир ҳастай. боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум акай Сорбон дар моҳи сентябр авф дар Тоҷикистон мешава илтимос ҷавоб диҳем. Оиди авф шидан дар Тоҷикистон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ ва аниқ мешавад. мо аз пеши худмон ҳечи гуфтан наметонем. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака мо ЗАГС надорем. ман фарзанддор шудам. дар номи шавҳарам гирам вай ай Москва метавонад без ЗАГС давернас роӣ кардан метавонад. бале, дар ҳолате ки шумо ЗАГС ҳам надошта бошед метавонад давернас роӣ кунад. ба хотире ки фарзандҳо ба номи падар мебошанд. вақти ЗАГС ҳам надорем, метриска ки гирифтан ба номи падар мешавад. танҳо як ариза қати тамом. як каси дигар нависонда ки акаҷон мегӯянд патент 4 маротиба боло меравад. ростай ина тақрибан 90% комментарияҳои ма дар ҳамин мавзӯъ дар ҳамин бора савол додагиам. ба чӣ хотир? ба хотире ки мардум медонад ки мо ҳар чизе ки ба тоҷико тааллуқ дорад, ба муҳоҷиро тааллуқ дорад, мо видео мекунем ва моро мепурсанд ва мо кӯшиш мекунем ки бифаҳмонем. гапто надорум. ин нафарҳое ки моро бовар мекунем, тамошо мекунем, видеоҳои моро дастгирӣ мекунем, ай замин то осмона нигаҳ мақсад аз шумо минадорум. вақте ки шумо як савол менависонед, дили ман беҳад хирсанд мешавад. ба хотир чӣ? ба хотире ки вақте ки дар як кас бовар накунӣ ва нафорат ҳеҷ вақт одама савол наметӣ ё ки видеошо тамошо намекунӣ. баъзан аблаҳо бадбахтҳое ҳастанд ки медоранд ҳақорат мекунанд, лекин номардану ягон чиз дигар не. тамом. бисёри нафарҳо гуфтем ки оиди ҳамин патент савол доданд ва дар ҳамин мавзӯъ хостем ки бифаҳмонем аз тариқи комментариҳо ҳамаш дар ҳамин бора. ба ҳамин бора видеоро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.